Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳаматон миннатдорум. Имрӯз дар аэропорт Домодедово қарор дорем. И бародарҳо бигем ай Домодедово клуб парвоз дорад, клуб билет доранд ва дар назди хитон мепурсем ки билета чанди харидияна ва вазъият дар аэропорт чӣ хел аст. Пешай мавзӯъро сар кардан ҳама вақта мешава рекламаомон и бародара тавсия метон бе документора айҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира мебара граница ва авиакассамон айкиҷой ба киҷой билет дар кор мешава метоне баъд дили пур харидорӣ кунед. Хуб, салому алейкум аку. Хубе тенҷа иншалло. Билета чанд қа пеш харида будем? Ямо пеш 15000. Наздикиёда қимат чид медоне на? Беҳад қимат чид. Ва бародаро бигем аэропорт Домодедово омаден тафтиши ҳуҷҷат чӣ хел аст? Мепурсана дар ҳақиқат ҳам мақсад инем бародарҳоро утароша камтарак бардор. Мақсад дар ҳақиқат ҳам бигем ки барои чи бародароро ки гуфтем гапо худшон дидагиам. Регистратсия мегзанам ба ин бояд дим этаж барои истодагиам, ба ин тарафам бояд барои истодагиам, ба ин тарафшам да ҳама ҷо истодагиам. Дасте бародара худам пурсидам, муомила кардиам, дасте гирифтиам. Хай гуфтам гапо муомила ки накунӣ ё депортатсия мекунад ё айрейс мемонӣ, проблема мешавад, дигар роҳ нест. Инаи бародарам шуморо пурсидам ака. Пурсидам бигем бо хеле ира ждат кардем. Дар ҳақиқат ҳам тафтиши ҳуҷҷат ҳастай. Эҳтиёт бошанд. Мардуми ғариб, мардуми тоҷик ягон чӣ намегӯед шумо? ҳар ғарибе ки дар ғарибияи кушоишгоҳ барори кор шуда ҳама вақт сарбиланд бошанд, ба вақти хуш ба ватан бармегарданд. Бале, шумо дар роҳи сафед акаҷон ҳама бошанд.